ҳамада салом алейкум бардор, хуш омадем ба канали Есим Шарипов. Бо шумо ҳастам муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Имрӯз барномаи ҳаёти муҳоҷир. дар бораи як бародаре гап мезанем ки як мушкили сараш омадагия ва ин мушкили на танҳо сари муҳоҷир, дар умум дар байни бисёр чӣ ҷавонай, чӣ калонсолай, чӣ хурдай, дигараш ҳама дар рух метия. Мутаассифона ин чӣ намуд мушкилие? Мушкилие ки фиреб мекунанд тавассути интернет. Яъне ки қалобот дар ҳама ҷо ҳастанд. Дар ҳаёти оддӣ вақте ки интернет дар байни мардум машҳур мешавад, мегзаранд ба интернет ва ҳар гуна ссилкаҳо фиристода мешавад, ҳар гуна файлҳое ки тавассути ӯ дар шумо қалобон доступ мегиранд. Яъне ки бо чунин як ҷабрида имрӯз суҳбат мекунем бародаро, воқеа хича нақл мекунад ба хотири оне ки ба дигаро дарс шававу чунин мушкилиҳо ба сари шумо наояд. Лайк мондан ба дастгирии чунин барномаҳо фаромӯш накунед ва он боша оғоз мекунем барномаро. Дӯсто, ҳамин гуна касе ки мехоҳад дастгирӣ кунад канали моро ва ё ки ягон хоҳишу ягон гуфтанӣ дошта боша ки тавассути данат ба ҳамагон бирасона, ягон салом паём дошта боша, агар метавонед тавассути ссилкаи данат ин корро анҷом бидиҳед. Ссилкаи данат дӯсто дар якум комментария закрепи чидагӣ. Оғоз мекунем барномаро. Хуб, салом алейкум бародар. Чӣ мушкилӣ шид сарихтон пурратар? Чӣ гуна шид? Ассалому алейкум Муҳаммад бародар. Мушкилӣ ҳамин буд ки дина бега кор рафтем, хона рафтем, баъд дар кутои гапа ки дар телеграм ман сообщение омад, як дӯсти урусум, як дӯст май бародар май ана сообщение омад. Аввал нависондагӣ буд ки ҳамин видео да ту ҳастӣ ё нестӣ? Баъд ҳаму видео сураташ омад. Чӣ хеле ки шумо дар мина рафтагӣ буд ки ман телеграм маро задагӣ буданд, айша ман телеграм ва санавид карда натонистам. Баъд ҳамун чиза ман ҳуй кардам. Ман фикр кардам ки ягон видеои мушкилӣ боша, ягон чӣ боша барои худам. ҳуй кардам, не ҳамхе телефон сафед шид, тамом дига ягон чӣ надорад. Баъд биромадаму нависондам, гуфтам чӣ хеле видеои чӣ ишон наметия. Гуфт ки тамошо ку гу ҳастай, гуфт ҳамҷо ҳоли хушо тамошо ку боя бодга дуромадам. Вақте ки шумо ҳамо файла кушодем чӣ нишон дод? Ҳеҷ ишон намета, ягон чӣ надора. Ҳамхе просто сафедай. Оли баъдан ман пурра гап мезанам бародаро, чӣ гапаи? Хоб баъд чӣ шид? Просто сафед шид ҳам телефон. Баъд дубор занг задам видеовизов. Ман хостам ки видеовизов қатиш гап занам ки чӣ бошаи? Дубор занг задам ки телефона навардошт, телеграмда видеовизова навардоштак. Баъд обичный занг задам, дар ҳамин банк где-то 2-3 дақиқа гузашт. Тоиса занг задам, 2-3 дақиқа гузашт. Занг задам, обичный ки гуфтам ки чӣ гапаи телеграмда? Гуфт ки срочно, гуфт телеграмта, чизота, картота ҳамаша заблокировали ки ҳозир шотота ҳамаша безизда. Гуфт ӯ телеграмда ман нестам, гуфт телефони марам гуфт задан, гуфт ҳозир ман дар ягон ҷо дурмада натонистам, ман картома маҳкам кардам. То успет кардам, то гапи ӯро киштам ки айвайл берс мада сообщение омад ки покупка шидеста. Дурмадам Wildberries. Давай покупкора айса админит мекунам, айса вай ҷиқидеста. Айса ман админит мекунам, айса вай ҷиқидеста. Баъд нашид банк занг задам, гуфтам ки срочно ҳамхели шидагӣ, ҳамхели кор шидестааст. Шотора снимат кардеста. ҷошро заблокировать кардем, ҳама онлайное ки ҳаста, ҳаму картое ки дар кадом сайтое ки перевозка шидагӣ буд, ҳамаша заблокировать кардам. Бо нигоҳ кун ки Тинькоффам дар ягон ҷо гирён нест, просто онлайнш дар телефонма дар Тинькофф омад. Дар Тинькофф ман аккам истифода мебарам. Дар Тинькоффам пули аккам истодагия 20,000 руси дар айру истодагия. Айруро сразу ай карта гирифтам, дар додарам гузарондам, картаи ӯам заблокировать кардам. Тинькоффам заблокировать кардам. иш хеле гап ки коронам хеле шид. Пули ай хидмат қариб 17,000 снимат шидагия. Хайр мо страховка дорум дар банк, рафтам ва санавид кардам картаи Сбербанкма. Гап задам, гуфт ки баъди 2 рӯз бояд ответ биёяд, бояд бо пага бояд бирам. Ман амира ҳамин қадарша гуфтанем ки бачаҳои ҳамин Москвада кор мекунанд, кор кардесан. Хайр ман ки дар ҳамин роҳ рафтам, мақсад ҳамин чиза ҷиқидам, нафаҳмидам. Дигаро да бифаҳмандан дар ҳамин телеграм, дар ватсап, дар чизоишон ки ҳастай меоянд ягон чиза беиҷозат аввал обичный занг зананд, бипурсанд ё ки удалит кунен ё ки умуман ҳуй накунанд ҳамин чизора. ки телефонта умуман айнуми як хида бизана майлаш, як пули хида бигира майлаш,
چی کانتکتی که داری همه اینامو در روان میکنه. حالا من تلگرام واسطنامه کردم از سرکه через گوگل تو نمی گوگل مرا که چی هست کو настройки همی چی تلفن айди телефона полный ход айхид кардагӣ буд. айди телефона баъдан нами вақте ки переслат карден шумо дама хитон карден ё ки одами дуромадагӣ чира ҳамаи сообщения қати ҳамун файл дама ҳам шумо переслат карден привет это ты на видео гуфта ана ҳамун чизоро ман равон намекунам. ана ҳамун чизоро ман равон накардам. ҳамун инсон равон мекуна. ҳамиди яъне ки шумо кай васта навид карден телеграмтона кай васта навид карден телеграма кай вастанавид кардам? телеграма ҳамун чуғоте ки вастанавид кардам ки ту дар нависондам ку ана ҳамун чуғот. не кай буд охи ди набуд кай буд? як чанд дақиқа пеш як ним соат пеш бошад. яъне ки баъди ҳамин файла дама рӯй кардан вастанавид кардем бо асар? ами ман вақте ки вастанавид кардам телеграма сразу айти сообщение омад ки чӣ видеоай чӣ хеле видеоай. ман сразу шумо дар нависондам ку гуфтам ки накунен удалит кунен. оз нигоҳ как хай гап занем ба ман мефаҳмонам да ин ситуация чӣ хел мешавад. баъдан баъди сообщение хидат як где-то 8 нафар дига нависондак ма ҳама ҳамуно да нависондам ки удалит кунен ҳуй накунен удалит кунен ҳуй накунен. ҳамаша фаҳмондам бо ҳам хел ки бинависед чӣ кунем. бо одамои русо ҳаста шиносому мақсад хай бисёрам инсоное ки мақсад чиз мекунад телеграм қати ман даставка кор мекунам ҳама корум дар телеграм ҳама чизо даже дар ҷои рафтагие ки равон кардагие ки дар уҷа чиёи компаниҳое ки даставка кор мекунам ҳама айвоай аҷа 4 списка мондагие ҳам телеграм мада 4 списка мондааст. анаки нигоҳ кунед уж ба хатарака мо компания рафта чӣ мекунем ҳама дар рӯй мекунад хуб общий рассылка сар метиҳад дуонаки рӯй намекунад ҳамаи касе ки дар контакт аст ҳамаш яке абора меравад. анаки нигоҳ кунем бародаро чӣ гуна мешавад ин кор ва то ин ки дигаро дар ҳамин хел кор гирифтор нашаванд ман нишонтон метиҳам скриншоти ҳамин бародаре ки дама рӯй кардак. ин бародар пеш аз ин дама переписка дошт ва нигоҳ мекунем имрӯз смс омада чӣ гуна ки дар экран мебинем привет это ты на видео ва дар поёниш нигоҳ мекунем мо номи файл видео навишта шудагия лекин дал шида дар давомаш файлай ям хай ягон чи надора видео ҳам метавона ки файл боша яъне ки камтар маълумот дар бораи умуман худи файл гап мерава ва донистани чи ҳам муҳима чӣ гунае ки баъдан мебинед шумо ҳар як файл бародаро формат дора формат мегӯям формати махсус барои мисол мегирем видео форматҳои махсус дора ки яке аз форматҳои машҳуруш mp4 ва ё ин ки avi дигараш ҳамин хел суратам форматҳои худша дора png jpeg дигар ҳамин гунаам садои овозиам ба худаш форматҳои гуногун дора mp3 wav ино мисол чиянд барои худмон оддӣ карда гап занем мардум mp3 гуфта аудиоро дар назар дора ва ё ин ки mp4 гуфта видеоро дар назар дора лекин mp4 ино форматанд ва ино танҳо намешаванд ба мисли гуфтум дар аудио mp3 wav дар видео мисол mp4 дигараш ҳамин хел ҳар як намуди файл ба худаш форматҳои гуногуна дора ва дар инҷа ҷолибиш чия ба хотири чӣ ман нависондам ки на какой видео то есть ки ман савол додам ки агар ки действительно ягон кас диромада боша ман фикр кардам ки диромадагия чунки ин бародар то иқа вақт ҳамада переписка дошт не ки ба забони тоҷикӣ дар инҷа ба забони русӣ барои чӣ ман чунин савол додам агар ки мегуфт ки вод наетад ман мегуфтам ки кушо видеора скриншот кумада парто барои чӣ ман ин гапа мегуфтам барои хотире ки ва ин корро карда наметавонист барои аз куҷо ман фаҳмидам якум аз навистанаш як тараф беста лекин ба забони худтон наметавонанд одам бинависанд чунин қалобот дар байни мардуми тоҷик ҳам аст аз оне ки файла форматаш чӣ гунае ки шумо мебинед apk яъне ки ин форматҳое ҳастае ки дар файлҳои документӣ ё ин ки приложение истифода карда мешавад ва тавассути ин роҳ пайдо мекунанд дар таҷҳизоти ту яъне ки ҳастаи махсус корҳое ки тавассути интернет дар дигар таҷҳизот роҳ дошта бошӣ мисол ман метавонам ки дар компютери ту будурам аз компютери худам кор кунам дар дохили компютери ту
агар дар ягон кино дидагӣ бошен хакерҳо медоранд нигоҳ мекунанд ки мушкаш ба ихтиёри худаш кор кардааст ку худаш наҷихтааст ягон чира. ҳамин гуна мешавад дар телефон ворид шудан, дар компютер, дар дигар ҷоҳо. Лекин барои кора кардан ту бояд иҷозат битӣ. нигоҳ кунед ки схема чӣ гуна кор мекунад. то ин ки ман телефони ту ворид шам, ту бояд иҷозат битӣ. Ман запрос роя мекунам, ту бояд иҷозат битӣ. ин кори оддие, хакерӣ нест, ин кори қонуние. ҳама телефонҳода ин кора карда мешавад, ҳама компютерҳода карда мешавад ки худ иҷозат метӣ. медорӣ мисол мегирем ти ягон модар та ёки фарзанд та ягон ҷо шуна мефаҳмад, ту дурӣ медарои вориди таҷҳизоташ ва настройкаша мекунӣ. лекин қаллобо чӣ кор мекунад? махсус барномае сохта мешавад ки барномаи вирусӣ барои зарар расондан дар ту фиристода мешавад. чӣ гунае ки дар аввал гуфтем ту бояд иҷозат битӣ барои роҳ ёфтани дигар шахс дар дохили таҷҳизоти худат. вақти пахш кардан ва кушодани ҳамун чизе ки ба ту роӣ мекунанд, ҳамун пахш кардану кушодани ту маънои иҷозат додани тура метиҳад. яъне ки ҳамин гуна барнома сохта мешавад ки фармони ҳаму чӣ гунае ки меҷақи принят одобрит мекунӣ ку ҳаму принят чие ки принят мешавад? махсус фармоне махсус коди ҳастае ки расшифроват карда шудагие дар ҳаму навиштаҷоти принят. аз дариҷа ҳаму фармон расшифроват шудагие дар кушодани ҳамин файл. вақте ки мекушоӣ ту ба тарзи автоматӣ иҷозат метиҳӣ он шахса барои ворид шудан дар таҷҳизотот. ба ёдтон боша агар якчанд блогерам ҳамин хел каналошон аз даст рафтагӣ буд. яъне ки барои пешгирии ин кор чӣ кор кардан дар кора? аз шахсое ки шинос нестанд бисёр дар ҷавоно мешавад ки ҳар гуна духтарое ки аз сайтҳо шинос мешаванд роишон мекунанд. мисол сурати мара бин, видеои мара тамошо кун, инаи сил када будро дигар канали ма ҳастай, суратҳои ҷӯшак ма мебинӣ дигараш. накунем бародаро. шахсое ки бегонаи силка ё ин ки ягон файл роӣ мекунанд барои дидан, барои ягон силка, барои ягон ҷо гузаштан ворид нашавен. пеш аз ҳама мантиқ истифода барен ки барои чӣ мина роӣ карда. мисол ҳамин одам да ман роӣ кард, это ты на видео. яъне ки мантиқи одам дар чие фикр мекунӣ агар ки ба ту ношинос боша. ин одам мара ки ҷо медонад. яъне ки худаш мантиқ дар ҳамин ҷа мешкана. як ношинос ба ту роӣ мекунад як файлеро ки это ты на видео. ту откуда меня знаешь вообще? Ты кто ты такой вообще сам? мантиқан якум дараҷа мантиқан фикр кунен ҳаракатҳое ки мекунен. баъдан дуюм дараҷа фикр кунен ки ба шумо чӣ роӣ кардаистанд. ҳатто агар ки хонда натонен формати ҳамун файлеро ки ба шумо роӣ мекунанд, аз рӯи мантиқ, аз рӯи фикр мефаҳмӣ ки чӣ кор рух додааст дар ҳамин ҷа. ине бародар дар роӣ карда мега ки як рафиқам роӣ кард. инҷада душвор мешавад, чунки аллакай телефони он рафиқаш ворид шудаган, зери идораи хичон гирифтаган, баъдан аз ӯ ба ин роӣ кардан ки дар ин ҳолат сабаб мешавад ки ин ба рафиқаш бовар мекунад ку то ки файла букушояд. дар ин ҷа аллакай донистани маълумот дар бораи файло ба кор меравад. ва кунҷукҳо бошен, зирак бошен. мисол роӣ кардан ҳамихи файла мега будро дар видео тӣ бугӯш видеоро кушо скриншот кун мада роӣ кун то ки ту накушоӣ. яъне ки вақте ки бародаро вирус ба шумо роӣ кунанд барои роҳ ёфтан, ҳаракат бояд ба шумо бикунен. яъне ки таҷҳизоти шумо ворид шудан душворе, ҳам ту ворид шудан намешавад. барои ворид шудан шумо бояд ки ягон ҳаракат аз ист кунен то ин ки ҳаракати шумо барои маънои иҷозат додан барои вуруд шудан набития. кушодан, ба силка гузаштан, фаҳмо, скачат кардан, просто роӣ кардан шумо дар ягон гап намешавад. роӣ кардан азиз шумо издивасашон кунед. роӣ кард файла букушо, бугӯ худат букушо, скриншот куда ман роӣ кун. ина мода ё ки менависанд мода маста яка ина бодаим блогеруда бо дараҷаи мода хакерои хеле бо бақувваттар кор мекунанд. мода мисол менависанд ки бисёр менависанд чӣ дорем мо мехоҳем ҳамкорӣ кунем бо шумо. ҳамкорӣ кунем мо фалон хел техника дорем, компютер, мисол камера, дигараш. мо техникамона дар шумо роӣ мекунем. техникаи мо аз шумо бепул ва барои рекламатон ине қадар доллари дига метиҳемтон. мақсад тамом кор ҳамкорӣ маъқулае. ҳам аз хай 100% маслиҳат мекунӣ. баъдан мо бояд договор имзо кунем байни рекламодателе ва блогер. баъдан мега ки ман договорам мефиристам, даромада скачат кунен, имзо кунен, бо гашта да мо роӣ кунен. анаки нигоҳ кунен чӣ гуна роҳ да мо истифода мекунанд ки бисёр блогерҳо ҳамин хел каналошон аз даст додан. файл фиристода мешавад тавассути, яъне ки хай бародарои мефаҳмдагӣ бошанд мефаҳманд, zip файл яъне ки сжати файле ту бояд дура распаковка кунӣ букушоӣ
баъдан дар ҳамун ҷо гуфта шудагие ки дар дохили файл мақсад наи логини парол шавад барои задан то ин ки файл ба ду кушода шавад. Дигараш хай фикр мекунӣ zip файл барои хотири он мешавад ки вай барнома калон агар боша, материал калон боша, сжати шава ва барои роӣ кардан осон шава. Ягон ҷой чизиш надора. Лекин як гап айда иҷа. Чӣ шаҳодат метаҳад ки ино мошеникан аз он тараф хакеро кор кардаистанд? Шаҳодат оне метаҳад ки як файле ки як листи A4 мешава ё ин ки як ду листи хорошо ина 10 та листи A4 шиданда ки договора ма бояд имзош кунам. Чӣ дар кора ки тура zip файл мекунӣ, роӣ мекунӣ, бо паролу чӣ қади маҳкамаш мекунӣ? яъне ки ҳамин нишон метиҳад ки дар дурун чӣ кор доранд. Бо як чиз дига аз ҳамада ҷолибияташ дар поёни ҳамин хел чизҳо ҳамеша қайд карда мешавад ки ин файл кушода мешавад танҳо дар Windows. яъне ки бисёр блогерҳо ба ҳамин роҳ аз даст доданд чизошона барои чӣ хотир қайд карда мешавад. яъне ки рекламодател ба ту муроҷиат кард то ки рекламаша бигирӣ, лекин мегӯяд ки договорш кушода мешавад танҳо ба Windows, яъне ки ба компютерҳои Windows, на ин ки ба Apple, на ин ки ба Mac OS ки ма дорам. барои чӣ хотир фикр кун. ман рекламодател, ту реклама мегирӣ, ман да файли роӣ мекунам ки ба Windows кушода шавад, на ин ки ба Mac OS. чӣ фарқият дора? фарқиятша мантиқ мефаҳма ки Mac OS яъне ки дилхоҳ таҷҳизотҳои Apple чӣ iPhone чӣ Mac OS инора системашон душворай, яъне ки системае ки муҳофизат мекунад, бале ки ҳама наму таҷҳизота шикаста мешавад, взламат карда мешавад, лекин дар муқоиса ба Androiду Windows iPhone Mac OS душвортарай. ва хакерҳо вақте ки барномаро месозанд барои ворид шудан дар таҷҳизоти шумо, барои махсус система месозанд. масалан системаи iOS Windows гуногунай. намешавад ки як барномаи махсуси сохтагӣ барои Windows дар iOS ҳам кор кунад. барои ҳам хотир бо қайд кардагиянд ки барномаро махсус ба Windows букушоед. баъзе вақт мо масқарашон мекунем, мегӯм ман надорум Windows, як компютери Windows дама роӣ ки ба ман мекушом. мақсади гап ки эҳтиёт бошем бародаро. чӣ истифодабари оддиай, чӣ блогерай, чӣ ҳатто ягон коргари банку раис ягон чизи дига ҳам агар боша, эҳтиёт бошен. дар ҳама соҳа ҳастанд. то ҳатто ҳами дӯстата, аката, додата ку ягон каса дар ҳамин силкҳову дар ҳамин чизо бовар кардан накор нестай. боз гуфтам ку ҳамин чизое ки ман да омад акао додарам ҳамаш ҳамин қатӣ ман ҳамаи намуда рафтагиай. ҳамаи намуда рафтагиай. ҳамаи ҳамуро ман рафтагим ку далитшон ку чанд касе ки ватсапша медонистум гуфтум даже ҳамсинфом дам рафтагиай. ҳамсин ҳамаш да рафтагиай. чанд касе ки ватсапош набуд, масалан бо аврада дар чизи ман вақте ки телеграма вастанавид кардам, ман да омад телеграма чихел вастанавид кардам. аввал Google ма дар омадам, сарака настройка обновид кардам, гирифтум кодоша алиш кардам, телеграма дурмам, телеграма вастанавид намекард, через электронную почта гуфтистай. гирифтум через электронную почта вастанавид кардам телеграма. вастанавид кардам ки якум очрад сообщение худат омад. сообщение то омад, сразу ман худата нависондам. гуфтум ки хай накунаш, удалитиш ки баъдан ба гам мезанам, мегум та мефаҳмонам та. баъдаш мо баъд як чанд тайгаш ҳам омад бо сообщениеш ҳамаша бо фаҳмондам хали бо чанд касе ки роӣ кардагӣ буд, ҳамаи онро удалит кардам. чанд касе ки равон кардагӣ буд ки воли ҳуй кардагӣ набуданд, масалан гирон кардагӣ набуданд, ӯро ҳамаша удалит кардам худам. دیگه نمیدونم. ما برای همو گفتم که یا آگاهی کنم بچه‌ها که مقصد با همین هر چیزای سیلکو و ویدیوهایی که ای خیلی اکتا دو درتا بیگانه خیلی میویا هوی نکنن، چیزش نکنن، ادالیت کنن، اول آبیش زنگ بزنن، تلفن آبیش قد بپرسن، بعد هوی کنن، بعد چیز کنن که شخصا یک تمام فریب کنن ماله. نگاه که در کانتاکت ما چند آدمی که هستن همه هم در رفتگی ای همه 20000 اگر سینمات کنه اگر میدونی در کجا میره با تمبولی که در 5 یا 7 minut دا اسپیت کردگی هم قدر سینمات کردگی در 5-7 minut ما ورشا سرز بانک ما چی کردم زنگ زدم محکم کردم اگه زکات کردیسته ولی زکاتش ما اسکرین شات کردایشون ندادم اگه دیدیش میدونی چیزی زکات کرده است
اول یکم زکات کدگیش برای پلیتر میقبلگی میبرداشتگی کنوبکا هستای یکم 483 روبل کی زدگی انا هموای دیگهش بود دو تلگه 1981 روبله کی زدگی اوش ندیدم که چی زکات کدن نمیدونش سرازا سومش گم شده سرازا سومش گم شید دیگهش که 4400 چند روبل بود انا واشا успеть кадесам админ мекин умеҷиқа бан ҳамун замонда занг задаму компания маҳкам кардаму баъд дормадам айсарка баъд админит кардам вақте ки админит кардам ба банка занг задам гуфтам админит шидага бо техподдержкаи вайл бери занг задам гуфт ки ҷамо гуногор нестем гуфт худат хаям пахш кардагӣ худат ира чиз мекини мера через орган через милисаву через банкати мера масад ришад мекини ягон чи ответи чизм надод багу ки нами чортае ки админи чидаге сумушгу мегзарагу ҳамун картае гуфт ки синимат кадаге ҳамун картада мегзара ҳами чортае ки админи чидаге ҳозира дигааш админи чидаги нест дигааш сумуш синимат чидаге ау дигааш ки синимат кадаге воша гуфт чи намеша мо ҳеҷ кор карда наметонем асад итаи силкҳо итаи чизо онамо поддержкаи худи Wildberries агар ки поддержкаи худи Wildberries алоқа кунен вай да метавонед ки мисол пешниҳод мекунед ки аз ҳамин карта шидагияи заказ лекин карта аз мане масад ҳама хел хакеро ҳам хел кор кардагиян админит кунен ҳамаша поддержкаи Wildberries агар ки бигӯем ки вай мешава агар ки хоҳем ман метавонам ки тавассути видеоӣ мисол ба шиносномам тасдиқ кунам ки маем соҳиби ин карта лекин ин заказҳоро ман кардагӣ нестам Wildberries метавонам ман кунам не ам поддержка аввал чи қати поддержка да қати нависондам ҷавоби соз надод мақсад дига ответ метия ма дига чи мехоҳам дига чи ответ маҳз бояд маҳз занг зани агар занг бутони занг зада вай бояд бикунад баъдан через чи қати яндекса пирсидам через яндекс номерои гарачи линиша гирифтам Wildberries баъд занг задам баъд пирсидам хоб шумо да банк неу худи Wildberries гуфта ки чортша вазорат мешавад дигааш намешавад мара Wildberries гуфт ки чортае ки админи чидагие ки ҷиқидаи админит кадагӣ ҳамунош пулуш возврат мешавад гуфт мегзара гуфт ҳамун картае ки синима чидаги ҳамун картада мегзара дигарош не дигарош ки сумуш синима чидаги не дигарош ки сумуш синима чидаги воша гуфт товар рафтагӣ неста яъне ки мувофиқи системаи худи продажаи ҳамин любой ширкат любой худ магазини онлайне офлайне бор ҳатто вақте ки расидагӣ боша ба макони заказкунанда ҳақ дора ки бигардонаш аҳоло боро ки заказ кардагиянд ба макони заказкунанда расидагӣ нест бояд бигардона ваё лекин фаҳмедам муҳаммад медонӣ чи ситуатсия ҳамун ситуатсие ки амо админит мекуна иҷа банк да дормадам банк як чизм фаҳмонда гуфт ки вақте ки заказа мекуна агашта админит мекуна заказа дар силкае ки ҳамун чи ма истодаге давҷан обратно картаи хича мезана пуле ки админит мешава обратно пул дар картаи вай мегзара админа дар картаи худаш мекуна ира банк гуфтакам ира банк гуфтак мара яъне ки банк мебинад всё равно транзаксияро фаҳмо хай бародаро дар умум нигоҳ куненда нағалтен мисол илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъ меган пеш аз вуқӯъ ҳаракат кунем ки ба чунин воқеа нағалтен фикр накунем ки биғалтем баъдан чӣ кор кунем чунки хубтараш ғалтидан дар кор нест чанд тош шидагие ма чанд тош омадагиам хеле ранги гуфте ки шумо чанд тош омадаги шидагие ҳастам меомадам мефаҳмам воша мефаҳмидам просто ҳамиша ки махдам камакак авқот худе савдам нужин ке савдам аҳамият дадам ҳам омада сразу гиронаш кам ҳам сразу ҷиқидамаш ай хел камакак гуфти худат ки аҳамият бити ҳамун чиз нодуруст видеои пура нест ҳамон вақте ки ман ҷиқидам ки ҳуи шид мақсад сафед шид уже худам хит кардам чӣ гапи шид эҳсос кардам ки чӣ гапи шид обратно видеовизов зангш задам ки навардошт киштмуш обратно обичный зангш задам бо ҳамун як 2 соат баъд бояд пеши худам биёяй ҳамун одам ҳамин пеши худам омадиста пеши ман омадиста обратно гашта зангш задам ба обичный зангш задам
گفت که زوی گفت سراش نگو همه چیز تا گفت زبلکی گفت تلفن گفت ما گفت تا هم ابیش زنگ میزنی گپ میزنی تا اون دیگه همش محکمه نمیشه یکون کار کرده بعد دیگه تا اسپید کردم تا چیکار گفتم که اونم خیلی کوشید بله خیلی خیلی نم خدا خیلی نگاهتون محمد داره من در غریبی. میخوام که دیگر رو برادر مقصد به همین شیطان و مقصد راهزن و هم چیزو نغلطن با همون خاطر من گفتم اگه نه مثلا یک من توقع باشم بخیر ترکه نه این کار خوبه تو اینکه با یکدیگر رو برسونیم مقصد نمی چیزا رو من میدونم در حالتی که با مثل شما سبب میشه یک آدم میبرویم بعدا زدنو دیگه ابسوزد میکنیم هم شما حالت خودتون میگین هم از طرف خودم میفهمونم که مسئله دا نغلطن ما سبب میتونیم بشیم که با چندین هزار آدمای دیگه با طور تصادفی در چنین مشکلی نغلطن این خوبه برادر هر یک کدومتون که در چنین مشکلی ها میغلطین همین برنامه حیات مهاجر برای همونایی که چی مشکلی که میشوه سری مردم میتونن که برای این گپ زنیم به خاطر چی به خاطری که زمان همه خیلی زمانی هسته که زمانی تکنیکای زمانی سایت‌های اجتماعی ای میتونن که برآمده خبر بده مثال در زمانهای پیشینه یگان آدمو با یگان مشکلی دشوار میشیدن در همون دهه و در همون منطقه شون میگفتن که برادرو احتیاط کنین همه خیلی مشکلی وجود داره یک 5-6 همسایه را همو میتونیم که یک بار هزار آدم را با خبر کنیم از مشکلی ها چی باکی نکنیم همه خیلی است که گفتن در کاره تو اینکه پیشگیری شود بله خب اکا شما در کاریم با فکر من قیامت سلامت باشه خب شما در برای کار الله نگهبان باشه وقتی بسیارتون هم نمیگیریم کار دابا مشکلی نشوه یک کار ما همون قدر کار چی نیسته کمک کار ما کلونا قبول نکردن اینم تایسیم خواه کشدیستم کار ما قبول نکرده باقی نم یک ملی چوفکو همون دادیستن ندروشید با همین رو سپراوید کرده رفتیستم کجا هم خداوند که یکم برامش دا بزنی اگر مشکلی بکنم بگن میدونم کلازر در خدا بگیرش پدنالتا اگر نه خطی آدمی که کار میکنم 2-3 سالش کار میکنم خودش انسان خوبه همین آدمی که نچانی که ناشیدگی به حد استراگی بعد قپیدایشه نمیدونم روز دیگه ایرا چی خیلی کنیم قرمه قطعی اکاو دارم کدگیم اکاو میگه که نشوه میم همش میکنیم زمین در فرمیتیم اوز نه همیرا گفتنی بودم که یا بایدش نرسونده که برادرای توجی که وقتی سومشون رو دادن ویدیو رو تماشا کردیم همه را کندن همون خیلی که همش اکمه یاد شکمه خیلی دیگرش دو در مای انا همه میفهمه گفتم که نه دکار نیسته مثلا پول گرفتیم کم که 250,000 دیگه شموندگی نکید خیلی سر پول 250,000 هم کم نیسته سومی کم نیسته و بچه دودم موهاش خیلی مهنت کرده که دوجا تا نه 20,000 من قریب 17,000 من سینما کردن اوزی عایشه و ما میشه بوا که خوبم نبوده ای فکر ها بچه تو مهنت میکنی و خصوصا با دست میاری او آدمی را دیلش نمیسوزه با سومش که مهنت نمیکنه از هوا میوه خب اکا جان الله نگهبانتون باشه برای کار سلامت باشه خدا نگهبان باشه یک جان تشکر برای وقت دو کردنتون و برای دستگیری با مردم خب اکا سلامت باشه که ما او قدر گپای پرام گفتن نه بسیار گپدان هم نیستم گپم گفتم نمیتونم نه گپاتون ادوشی اومده گه ادوشی خداوند همین مهاجره هر جایی که باشه خداوند نگهبانشون باشه بهترین سخن بهترین خب اکا پناتون به الله نگهبان باشه خب تشکر این هم خیلی برادرها فکر رخته اختونا در کامنتاری بنویسین در اینترنت با احتیاط باشین هر یک چیزی که میبینین تماشا میکنین میکشوین هر یک سلکایی که میگذارین اهمیت دین که چیه و کی میفرسته با شما فکر اختنا در کامنتاری بنویسین لایک مودن فراموش نکنین ویدیوها را به دیگه جا تقسیم کنین تا اینکه دیگه برادران هم ببینن و با خبر باشن برای دستگیری کردن کانال سلکای دانه در یکم کامنتاری گذاشته شده همچنین میتونین که وارد شوین با از این سپس ویب کانال نمیگم پریمیوم کانال یا اینکه نامی اصلیش اسم پلنگ ویب میگم چون که برادرها هست ویب کانال ما یعنی که پریمیوم کانال محکم که در تلگرام برای مخصوص ویدیوها بعضی برادرها ما بعضا وقت توصیه میتیم VPN من نمیدونم برای چه خاطر که وقتی که VPN و ویب کانال اینا چیزهای گوناگونه همینا را
перепутат мекунанд. Ба ҷои VPN веб канал медоранд, ба ҷои веб канал VPN да пардохт мекунанд. Яъне ки имконияти перепутат кардан неста ин чизда, чунки вақте ки ту ссилкара меҷиқӣ ё ин ки вақте ки ман тавсия метиҳам ки ту дар бораи веб канал дарак меёвӣ, ман гуфтагиам ку веб канал махсус барномаҳое мешавад ки дар YouTube намешавад, дар уҷа мешавад. Ва ин ссилкаш мегум, яъне ки тамошо кард, гузашт, чӣ хел перепутат мекуна бо VPN мега. Хай майли бардоро мешавад хеле ҳолат. Аз ҳамин хотир барои ҳами дигар вақте ки ман тавсия додум премиум канал SM Palang Web мегум, чунки чунин ном дорад. яъне ки канали SM Palang бардоро дар Telegram махсус барномаҳое ки дар YouTube намешавад, барномаҳои зеҳнӣ, мантиқӣ, барномаҳое ки тамрини мағз шава дар SM Palang Web бе вебшанагон бо VPN хел мекунад. SM Palang ссилкаш дар иҷа. А дигар барномаҳо аз ҳамин рубрика ҳаёти муҳоҷир дар иҷа. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.